федератсияи ҷудои кишвар аз соли 2004 бо мақсади мустаҳкам гардонидани саломатӣ, ташаккули тарзи ҳаёти солим, баланд бардоштани нақши тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, инкишофи ҳаракати гӯштини ҷудо дар ҷумҳурӣ фаъолияти худро ба роҳ мондааст. тӯли 15 соли фаъолият варзишгарони ин ришта ба гирифтани ҷоизаҳои зиёд даст ёфтаанд. дар соли ҷорӣ низ ҷудочиёни кишвар тавонистанд саҳифаи навро дар таърихи варзиши ҷумҳурӣ боз кунанд. федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон узви федератсияи ҷудои байналмилалӣ ва Осиё мебошад. ин аст ки пайваста дар мусобиқаҳое ки дар чорчӯбаи ин созмон доир мешавад, варзишгарони кишвар фаъолона ширкат варзида, борҳо парчами миллии кишварро баланд бардоштаанд. қабл аз сафарбар намудани варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ дар ҳудуди кишвар як қатор мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ташкил карда мешаванд. натиҷаи маҳз ҳамин мусобиқаҳо узви мунтахаби ҷудои кишварро муайян месозад ва мусобиқаи байналмилалӣ барои ба даст овардани ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз қабили ҳамин гуна чорабиниҳост. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти Тоҷикистон аз соли 2013 инҷониб бо ташаббуси ин созмон дар сатҳи баланд баргузор мешавад. ин сол беш аз 200 нафар варзишгарон аз ҷумҳуриҳои минтақа дар ин мусобиқа ҳунарнамоӣ намуданд. мусобиқоти мазкур ба мисли якчанд чорабиниҳои байналмилалии дигар дар мамлакати меҳмоннавози мо варзишгарон ва паҳлавонони кишварҳои хориҷро ба ҳам оварда барои муаррифии миллат ва фарҳанги тоҷик нақши сазовор гузошт. иштирок дар ҷоми президент оид ба ҷудо барои паҳлавонони тоҷик як санҷиши ҳунару маҳорат бо ҳамтоёни хориҷии худ ба ҳисоб рафта, варзишгарон пайваста кӯшиш менамоянд то аксари мақомҳои ифтихории маъракаи мазкурро касб намоянд. пас аз марҳилаҳои интихобӣ ҷудочиёни кишвар мунтазам ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ сафарбар мегарданд. дар соли 2019 варзишгарони риштаи мазкур дар мусобиқаҳои категорияҳои гран-при, гранд-слам, ҷоми кушоди Осиё, чемпионати Осиё ва ҷаҳон иштирок карда ба гирифтани ҷойҳои намоён мушарраф гаштаанд. намоёнтарини он унвони қаҳрамонии Сомон Маҳмадбеков дар чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ба ҳисоб меравад, ки дар таърихи мамлакат бесобиқа унвон мешавад. миёни калонсолон соли равон аввалин маротиба дар таърих ба мусобиқоти ниҳоии сол байни ситорагони ҷудои сайёра мастерс роҳ ёфтани якбора 4 паҳлавони тоҷикро мебояд қайд кард. мақоми панҷуми Комроншоҳи Устопирён дар ин майдондориҳои беҳтаринҳои беҳтаринҳо беҳтарин дастовард ҳисобида мешавад. ғаниҷон ғаниев низ дар ин сол бо ба даст овардани унвони қаҳрамони Осиё тавонист натиҷаи нотакрори ҷудочиёни меҳанро миёни наврасон ба номи худ сабт намояд. нуқтаи аз ҳама баланди варзишӣ ин иштирок дар бозиҳои олимпӣ ва ба даст овардани ҷоизаи олимпӣ ба ҳисоб меравад. ҳама талошу заҳматҳои варзишгарон низ ин маҳз барои ба даст овардани холҳои олимпӣ ва пайдо кардани ҳаққи ширкат дар олимпиада мебошад. бо дар назар дошти дастовардҳои шоён, ҷудочиёни тоҷик тавонистанд имсол мавқеи худро дар радабандии ҷаҳонӣ беҳтар намоянд. аз миёни тамоми намудҳои варзиши олимпӣ ҷудокорони тоҷик метавонанд беҳтарин ва аз ҷиҳати шумора зиёдтарин роҳхатҳоро ба даст оранд. айни замон дар радабандии олимпии ҷудо аз байни варзишгарони тоҷик натиҷаи аз ҳама баландро Сомон Маҳмадбеков дорад. Сомон дар ҷои 18-уми вазни 73 килограмми радабандии ҷаҳонӣ ва дар зинаи 13-уми радабандии олимпӣ мавқеъ дорад. беҳрӯз хоҷазода бошад дар зинаи 19-уми радабандии олимпӣ ҳамин вазн қарор гирифтааст. Комроншоҳи Устопирён соли ҷориро дар зинаи 22-уми радабандии олимпӣ ва зинаи 19-уми радабандии ҷаҳонӣ ҷамъбаст менамояд. ҷудочии дигари тоҷик Темур Раҳимов бошад дар вазни ҷамъи 100 килои радабандии олимпӣ дар ҷои 22-юм мавқеъ гирифта, дар радабандии ҷаҳонӣ бошад дар зинаи 26-ум иктифо намудааст. федератсияи ҷудои Тоҷикистон яке аз федератсияҳои фаъоли кишвар дониста мешавад.
варзишгарони риштаи мазкур аз мусобиқаҳои байналмилалӣ, қоравӣ ва ҷаҳонӣ дар маҷмӯъ 25 медал ба даст оварданд, ки аз ин 4 тояшро тилло, 8 тояшро нуқра ва 13 тои дигарашро нишонҳои биринҷӣ ташкил медиҳанд.